аз кӯдакистон то муассисаҳои таълимию ибтидоӣ, касбӣ ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳот дар шаҳри Ҳисор дар даври шаҳрии фестивали ҷумҳуриявии Садранги Чакан иштирок намуданд. дар толор ва долонҳои кохи фарҳанги шаҳр ҳунармандон ва дӯстдорони санъати чакандӯзӣ аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ ва коргоҳу дуконҳои дузандагӣ маҳсули дастони хешро ба намоиш гузоштанд. зимни баромади масъулин гуфта шуд, ки чорабинии мазкур яке аз тадбирҳои муҳим дар масири баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстию хештаншиносӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ, ташвиқу тарғиби сару либоси миллӣ, фароҳам шудани имкони муаррифии ҳунари занону бонувон ва ба ин васила рушду муаррифии фарҳангу ҳунари волои халқи тоҷик ба ҷаҳониён мебошад. сипас ба беҳтарин иштирокчиёну ҳунармандон ва ғолибони даври шаҳрии фестивали ҷумҳуриявии Садранги Чакан сипоснома ва тӯҳфаҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ тақдим гардид. фестивал аз рӯи номинатсияҳо тибқи низомнома баргузор шуда, либосҳои қадимии Чакан, кӯдакона, рӯзмарра, либосҳои маросимӣ, идона ва навъҳои сӯзанидӯзӣ, ки маҳсули дасти ҳунармандон ва тарроҳони шаҳри Ҳисор буданд, манзури аҳли Толор карда шуд. бо ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеа ба ҳунарҳои миллӣ, ин фестивал ба нигоҳдории мероси фарҳангӣ ва интиқоли он ба наслҳои оянда заминагузор хоҳад буд. мо хурсандем, ки чунин чорабиниҳо баргузор мегардад барои пайдо кардани чевару дӯзандаҳои аз байни гулдухтарон ва омода намудани онҳо барои ҳаёти мустақилона ва гум накардан ва аз байн нарафтани чунин ҳунарҳои қадимаи миллӣ, дастидӯзӣ, чакандӯзӣ, тоқидӯзӣ, ки аз бибикалону бобокалонҳо аз модарон мондааст, ки мо ба онҳо омӯзонем, то ки оянда як духтарони чевару ҳунарманду масъул дар зиндагӣ шаванд. зеби занону бонувони тоҷик маҳз либосҳои миллии тоҷикона аст. аз ин рӯ ҳар як шаҳрванди бонангро зарур аст то ҷиҳати бештар тарғибу ташвиқ кардани матоъҳои атласу адрас, чакану гулдӯзиҳо ва дигар нақшу нигори ниёгон саҳмгузорӣ намоянд. зеро бо ташаббуси ҳукумати мамлакат номинатсияи Чакан ҳунари гулдӯзӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷаласаи 13-уми Кумитаи байниҳукуматӣ оид ба ҳифзи мероси фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО моҳи декабри соли 2018 ба феҳристи мероси умумии ҷаҳонии башарият расман ворид гардид ва имрӯз ҷаҳониён Чаканро ҳамчун мероси фарҳангии тоҷикон мешиносанд. дар идомаи чорабинӣ барномаи рангоранги намоиши либосҳои миллӣ ва суруду таронаҳои ватандӯстонаю тарғибкунандаи анъанаҳои ниёгон манзури ҳозирин карда шуд. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор. Ахбор.